дар ин масъала ман танҳо як суол доштам аз тамоми бонувони кишвар, умуман ки аз тамоми шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон. Чунки мутаассифона ирӯз мардҳо ҳам ба тамошои филми туркӣ роҳовардагӣ ҳастанд. суоли ман ҳамин аст ки мақсад аз тамошои филми туркӣ дар шумо дар чӣ аст? беҳтарин неъмате ки худованд баҳри мо шумо додааст баъд аз имон ин вақт аст, ин ақл аст. худованд ақл дод ки вақтона самаранок истифода барен. шумо чӣ кор карда истодаин? беҳтарин неъмати додаи худованда шумо сарфи як ҳавои нав, сарфи як афсона, сарфи як нақши туркӣ карда истодаин. аз ин хоби ғафлат бедор шудам дар кор. он беҳтарин неъмати худованде ки шумо сарфи як тамошои филми туркӣ карда истодаин, он сериалҳо танҳо ба хотири фиреби ману шумо ҳаст. унҳо асоси воқеӣ надоранд. унҳо тахайюлӣ ҳастанд, танҳо як афсона ҳастанд, халос. ман илтимос мекунам ки як бор ба худатон назар кунед. раҳм ба ҷони худатон кунед. ҳар неъмате ки худованд баҳри мардуми турк дод, баҳри мо ҳам аз он алҳамдулиллоҳ ки хубтару беҳтарша додааст. дар ҳаёт мо бояд касе бошем, шахсе бошем, мардуме бошем ки моро бинанд, сухани моро шунаванд, моро назар кунанд, мо дигаронро не. оддитарин мисола ма барои шумо меёрам имрӯз ки шумо фарқияти актёрҳои турка бинед, тамошобинони тоҷика бинед. ки он актёри турк нақш бозӣ мекунад, маблағ ба даст меорад. фарзандша дар беҳтарин макотибҳои олӣ дохил мекунад. беҳтарин хӯрока, беҳтарин либоса, беҳтарин нақлиёти ҳозиразамон, беҳтарин хонаҳои боҳашамата зиндагӣ мекунад, истифода мебарад. дар байни ҷомеа обрӯ манзилат пайдо мекунад. тамошобинон чӣ? як кас маблағ ната, кори хонаат буд нашава, хӯрок домода нашава, шаварт аз ту розӣ нашава, таълим тарбияи фарзанд хуб нашавад, охиратат обод нашавад, шумо ҷавон нашен, зебон нашен, обрӯ манзилат пайдо накунен. пас мақсад аз тамошои филми туркӣ шумо дар чӣ аст? анам беҳтарин неъмати додаи худованда сарфи як анам филми туркӣ кардан халос. агар ки раҳм ба ҷони худтон надорен, раҳм ба ҷони ҳам фарзандтон кунен, ки аз тамошои филми туркӣ шумо ояндаи ҳамон фарзанд дар хатар мешавад, беҳаё мешавад, таълим тарбияш нохуб мешавад. ҳеҷ вақт шумо фарзандатона дунболи ҳам камдиҳое ки худтон дорен кашола карда набарен. шумо барои давру замони худтон ба дунё омаден, зиндагӣ карден ва ё барои давру замони худчон. кӯшиш кунед ки фаҳмиши фарзандатон, зиндагии онҳо аз мову шумо дида хубтару беҳтар шавад. ва хубтару беҳтар мешавад анам шабакаҳои телевизионие ки барои паҳн кардани ҳам сериалҳо аст дар ҷумҳурии Тоҷикистон мо маҳкам карда шавад. чунки сабабгори анам қадар беҳаёӣ, анам қадар бадахлоқӣ, пош хӯрдани оилаҳо, беҳурматӣ нисбат ба падар модарон, сабабгори ҳамаи ино танҳо анам филми туркӣ аст.